рости ҳамин шаб як модар аз ворух занг зад, бениҳоят гирья кард ва гуфт фарзандам барои ҳифзи ан ҳамин ватани азизам, ватане ки бештар аз ҷон дӯсташ медорам ва ифтихор ҳам месозам ки фарзандам шаҳид дар роҳи ватан ҳифзи модар гардидааст. занг зад, суҳбат кард ва хост ки дардҳои дили анҳамин модарро ман аз номи анҳамин модар ба кулли он нафарҳое ки барои ҳифзу марзи ин тоҷикистони азиз, ин тоҷикистоне ки биҳишт аст, ин тоҷикистоне ки ба арзиши ҷон бояд ин сарзаминро дӯст дошт, рӯзи артиши миллии ҷумҳурии тоҷикистонро гуфт модар муборак мегӯм. яъне худ тасаввур кунем ки аз даст додани фарзанд бениҳоят сахту сангин аст, вале модар ғамгиниамро гуфт ҳамон лаҳзае фаромӯш мекунам ки фарзандам барои ҳифзи ин сарзамин фафтидааст. шукр низ гуфт аз ҳамин худо мекунам ки фарзандам ҳамчун қаҳрамон фафтидааст. вақте ки ин суханҳои модарро ман шунавидам, гуфтам албаттара модари азиз, ман ҳатман дарди дили шуморо ба ҳар нафаре ки барои ҳифзи марзи ин сарзамин, сарзамине ки моро дар миқёси ҷаҳонӣ нишон медиҳад, мерасонам. яъне кулли модару падарҳою оилаҳое ки фарзанди худро барои ҳифзу марзи ин сарзамин аз даст додаед, шумо бояд гиребонатонро гирифта шукргузор ба мисли чунин модар бошед ки фарзанди шумо ҷон барои миҳан додаи. яъне модар замин, ин ҳардуш як маъно дорад. хоҳ ҷонатро барои модар диҳӣ, хоҳ ҷонатро барои ватан диҳӣ. яъне шумо шукргузор бошед. ва дар навбати дигар рӯзи таъсисёбии қувваҳои мусаллаҳи тоҷикистонро барои ҳар яки шумо табрик мегӯям ва хурсанд низ аз он ҳастам ки чунин модарҳо чунин шермардоро барои ҳифзи ин ватан тавлид месозанд ва чунин шермардҳо ҷонашонро барои ин ватан фидо месозанд. тоҷикистон гулфишон боши ту, ман синаи ҳар нохалафро медарам. баҳри ҳифзат эй ватан омодаам, дасти пурзур ҳамчу оҳан пайкарам. дӯст медорем ин ватанро, дӯст медорем ин сарзамине ки ҳамеша баҳор аст. дӯст медорем ин сарзамине ки чунин модарҳо ба дунё овардаасту чунин модарҳо чунин шермардонро тарбият карданд. ба кулли нафарҳое ки фарзанди худро барои ҳифзу марзи ватан аз даст додаед ҳамдардӣ баён намуда, хоҳони онам ки дар хонадонатон сулҳ ҳамеша бошад ва ба умеди хотири нек ва таманниёти хубе ки тоҷикистон рӯза рӯз шукуфонтар гардад. худоҳофиз.